салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали хонаи шамо. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва як машин мебошад. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ёки замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. эпидемияумная паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, шахсоне ки фарзанддор намешаванд, зинда кардани сперма, хунук гирифтагӣ, рак кашидани пойҳо, худро дар вақти ҳамхоба шудан боқувват ҳис кардан ва ҳавсаларо баланд кардан. мехоҳед ҳамсаратонро ризо гардонед то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз кунед ва ҳам худатон ҳаловат баред. пас ба шумо ин гиёҳро тавсия медиҳем. фрэнк крем самюнван барои шахсоне ки иштиҳо надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. хилба ҳадиси пайғамбар аст ки ба 100 даво дорад. барои сангинамак ва хунукзадагӣ гурда, равғани мурча барои нест кардани мӯйҳои нолозим, сенол барои кирми рӯда, меъда, паразитҳоро. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино, доми 134, хонаи 131, се комната квартира дар 12 метаж қарор дорад. 49 метр квадрат нархаш бо маслиҳат об севедоимӣ ҳаст. ҳоҷатош ҳамаш 100%. ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони гипразем, як комната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 31 метр квадрат нархаш бошад. 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳоҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. инак мошини фурӯшӣ мерседес сечка қарор дорад дар Московская област, Дмитровский район. соли барои 6999, мотори 1.8, коробка автомат, нархаш бошад 270 000 руси. мошин алиша мешавад. бо мошин дар Тоҷикистон буда. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони сино, дукомната квартира дар 16 метаж қарор дорад. 62 метр квадрат нархаш бошад. 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳоҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, дар пеши военкомат, 3 сотиқ замин, 3 дар хона, об севедоимӣ ҳаст. ҳоҷатош ҳамаш 100%. нархаш бошад бо маслиҳат. хона алиша мешавад. бо духонага ё якхонага квартира дар шаҳри душанбе болош сум метиҳанд. харидори аниқ бошад ёки шахсоне ки хонаи замини хати квартирашона алиш мекунанд, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, дар назди инфексиони беморхона, духонага квартира дар 20 метаж қарор дорад. 64 метр квадрат нархаш бошад. 108 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳоҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони зарафшон, дукомната квартира дар 12 метаж қарор дорад. 59 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳоҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони гипразем, дукомната квартира дар 11 метаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳоҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед.
ина квартираи новостройкаи фурӯши дар шаҳри душанбе райони испечак дукомната квартира дар 15 метраш қарор дорад. 66 метр квадрат нархаш бошад 237 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свети доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зем ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ дар кӯлоб райони шамсиддини шоҳин яккомната квартира дар 1 метраш қарор дорад. 37 метр квадрат нархаш бошад. 95 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свети доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зем ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар кӯлоб поёни автодром яккомната квартира дар 2 метраш қарор дорад. 35 метр квадрат нархаш бошад. 95 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свети доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зем ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат райони сомонӣ яккомната квартира дар 7 метраш қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 139 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свети доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зем ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат кӯчаи дусматов дукомната квартира дар 2 метраш қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свети доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 34 микрорайон дукомната квартира дар 8 метраш қарор дорад. 70 метр квадрат квартира мешавад ки секомнатааш кунед. нархаш бошад 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свети доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зем ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 31 микрорайон дукомната квартира дар 2 метраш қарор дорад. 51 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свети доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе ноҳияи сино кӯчаи борбад духонага квартира дар 4 метраш қарор дорад. 48 метр квадрат ремонти нави замонавӣ дорад. бо машина мечака ҳамаш таъмир кардагӣ аст. нархаш бошад 295 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свети доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар рақамҳо имо ҳастад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри туз ноҳияи носири хусрав 10 сотиқ замин, фундаменти 4 дар хона, веранд баня рехтагӣ качалка дора. об свети доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. нархаш бошад 40 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар воситаи деҳаи осмонак 9 сотиқ замин, 4 дар хона, аловхона, ҳоҷатхона, баня, 4 тарафи хона маҳкам дар қариби роҳи калон, дар пешаш мактаб. об свети доимӣ ҳаст. нархаш бошад 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад.
рақамҳо дар рӯи экран занг занада соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Дар рақамҳо имо WhatsApp ҳастад. ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед, пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед ва барои маълумотҳои бештар ба сайти islamedic.ru дохил шавед. Силка дар комментария ва описание.